новобаста аз таъкидҳои пайвастаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон баъзе сокинони шаҳру ноҳияҳои он даст ба ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазнин зада барои пурсиш ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ҳозир нашуда аз тафтишот пинҳон мегарданд. дар ин маврид нисбаташон парвандаи ҷиноӣ оғоз гардида дар ҷустуҷӯи расмӣ қарор дода мешавад. аз ҷумла шаҳрванд Шеров Манучер Мизҷидович соли таваллудаш 23 апрели соли 1986 сокини шаҳри Хоруғ маҳаллаи Хоруғи боло аз 9 декабри соли 2021 барои содир намудани ҷиноят дар моддаҳои 330 таъхири намоидаи ҳокимият ва 237 авбошии кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди пайгарди қонунӣ қарор дошт. хотирнишон бояд кард ки Шеров Манучер санаи 14 ноябри соли 2021 дар якҷоягӣ бо аъзоёни гурӯҳи муташаккили ҷиноятии шаҳри Хоруғ Маҳмадбоқир Шаъбонов Ҷамшед ва дигарон дар дидбонгоҳи бозрасии давлатии автомобилии маҳаллаи Тирчиди шаҳри Хоруғ дар ҳолати мастӣ ва ҳиссиёти баланди авбошӣ ва кормандони раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бо табар ҳуҷум карда кормандонро захмӣ намуда буд. қаблан айбдоршаванда Шеров Манучер аз ҷониби мақомоти тафтишотӣ 4 маротиба барои ҳозир шудан ба прокуратураи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон расман даъватнома дода шудааст, вале охирин бар қасдона аз гирифтани даъватнома ва ҳозир шудан ба додани нишондод саркашӣ намудааст. санаи 31 марти соли 2021 зимни гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар ҳудуди шаҳри Хоруғ ҷустуҷӯшаванда Шеров Манучер дастгир гардид. ман Шеров Манучер санаи 4 ноябр 2020 дар якҷоягӣ бо Маҳмадбоқиров ва Шаъбонов Ҷамшед дар ҳолати мастӣ қарор доштем. бо автомошини шахсии Маҳмадбоқир дар ҳудуди шаҳри Хоруғ ба кору фаъолият кормандони милиса бе ягон асос фаъолият кардем. дар ин вақт ман аз автомошинаи табарро бароварда 2 маротиба ба автомошини хизматии кормандони милиса ва 1 маротиба бо табари худи корманди милисаро задам. барои ин кирдорам аз ҷониби мақомот 4 маротиба ба ман даъватнома фиростонданд ва ман аз гирифтану ҳозир шудан ба мақомот саркашӣ кардам. аз кирдори кардагиам сахт пушаймонам. ҳама ҳаракатҳои тафтишотӣ дар ҳузури хешовандони номбурда роҳандозӣ карда шуда оиди амалу кирдорҳои ғайриқонунии содир намудааш дар назди хешовандону пайвандонаш пурра иқрор шуд. дар ин самт чорабиниҳои тафтишотӣ нисбати дастгир шуда идома дорад.